Салому алейкум, бародари азиз. Honor X9b омад, 8 ба 256 гигабайта, 22 990 рубл, 8 ба 256 ва подарка ҳам дора, бародари азиз. Подаркаш метавонед выбор кунед, подаркаша беспроводной наушник гире подарка ё ки мошинкаи барои ришгирӣ, мошинкаи хуб, беҳтарин мошинкаҳо. Ана ва Honor X9a, Honor X9a 6 ба 128 гигабайташ 17 990 рубл ва 8 ба 256 22 500 рубля. Бародар аз изогнутый экрана, пачка нав, ҳамаи телефонҳо як сол официальный гарантия доранд. Хоб, метавонед ба ҳазур омадаи магазин гиред, доставка ҳам дорем. Тамоми ҷои Россия через Почта России равон мекунем, дуруни Москва курьер мебара, бародаро. Ишдам кадомша гирем мешава, мисол, форатон наушника мегире, форатона ана мошинка подарка мегире. Номеро барои тамос ҳамин номеро, авиакасса ҳам дорем, билето бо нархҳои дастрас. Саломат бошед.